ассалому алайкум, хуш омадед ба канали Ройгон Авиа. бовар дорам ки ҳамаи созин хубин. Бардора видеоро то охиша тамошо кунед. Имрӯз беҳтарин маълумотро шумо дастрас мекунед аз канали Ройгон Авиа. бениҳоят зиёд ҳамон нафаро менависен ки яъне ягон роҳи граница гап занем. албатта имрӯз яъне хушхабар барои шумое ки мо яъне шартнома кардем ба хатсайри котельники Тбилис. яъне нафаро мехоҳем граница перескат кунед. шумо метавонед ба канали Ройгон Авиа муроҷиат кунед ва харидори билет кунед ба автобус. яъне аз котельники шумо сафар мекунед Тбилис дар як ҳафта айни ҳол як рейс мешава фақат. шумо метавонед туда обратно харидори билет кунед ва озод граница яъне перескат кунед. ва нафароне ки шумо дар ҳақиқат яъне мушкилӣ дорен документотонда, яъне штрафҳои носупорида дорен, ягон ҷанг кардагин ва шуморо адел да дела кардаган, ё ин ки судимстӣ дорен ва дар ин ҳолат метавонанд ки яъне шуморо дохили Россия даромадан намонанд, яъне вориди Россия шидан намонанд. дар ин ҳолат билетҳои шумо возврат надорад ва нафароне ки шумо дар ҳақиқат Грузия яъне перескат граница мекунед, шумо бояд аз чӣ бохабар бошед ки бардора вақте ки шумо туда обратно харидорӣ мекунед, ба хотире ки аз як тараф вақте ки шумо харидори билет мекунед, Грузия шуморо аз Федератсияи Россия яъне дохили Грузия шидан шуморо намемонанд. ба ҳамин хотир шумо туда обратно харидори билет мекунед ва перескат мекунед граница, яъне шуморо мебинанд ки шумо бо обратно билет доред. дар ин ҳолат шуморо иҷозат метаҳанд ки вориди яъне Грузия шавед. ва инчунин ногуфта намонад бародари азиз, нафароне ки бениҳоят зиёд менависен яъне прямой рейс душанбе ҳаст. бале бародаро, хушхабар, раст рӯзи 1 август ва инчунин 2 август мошинои сабукрав прямой рейс мешава, яъне аз котельники ба душанбе. хоҳишмандое ки прямой рейс мехоҳед сафар кунед, автобус прямой рейс нестай айни ҳол, фақат мошинои сабукрав мешава. нархш яъне нархи чипташ 10,000 рубл е. нархшам ба ҷона мекунем то ки шумо хабардор бошед ва багажотон аз 15 то 20 кило як сумка габарит яъне майда боша бардора, ба хотире ки яъне шумо фикр кунед ки мошини сабукрав е. агар 3 нафару 4 нафар шумо агар багажои калон гиред, мо маҷбур мешавем ки багажотонро равон кунем мошинда ва хитон бо рейси оянда даравем. ба ҳамин хотир хубтараш ки багажотонро майда гирем 15-20 кило. нафароне ки мехоҳем ба мошини сабукрав яъне путешествовать кунед ва давлатҳои ҳамсояро бубинед. нафароне ки мехоҳед шумо самолёт харидори билет кунед, билетҳо айни ҳол ҳастай аз 15,000 сар мешава то 25,000. ба кадом хотир бардораи азиз, вақте ки ман мегӯям аз 15,000 сар мешава, билетҳо чанд ҳамун тариф дорад. эконом дора, комфорт дора, бизнес дора ва дар ин ҳолат багаж без багаж мешава. мисол ҷойҳои хуб мешава платни. баъзе нафароне ҳастанд ки ҷойҳои комфорт мехоҳанд яъне харидорӣ кунанд дар самолёт, яъне ҷойҳо платни мешава. ба ҳамин хотир билетҳо яъне нархош фарқ мекунад. ва гуфта намонад ки бисёриҳо вақте ки аз канали Ройгон Авиа харидори билети ҳавопаймо мекунед ва дар билетотон 23 кило багаж, яъне уралский авиалинии Жуковский Душанбе ё ин ки Жуковский Кулоб харидорӣ мекунем ки Домодедово Кулоб, дар билетотон нависагаа ки 23 кило багаж, 10 кило ручной ва мо 5 кило менависем. ба кадом хотир? ба хотире ки бисёри авиакасиҳо яъне аз сабабе ки яъне билетҳоашонро бихаранд ба фурӯш бирава, хабардор намекунанд ва дар аэропорт шумо медонед ки яъне барои ручной клад метавонанд ки то 3,5 штрафтон кунанд ё ин ки билети шуморо аннулировать кунанд бевозврат. ба ҳамин хотир мо хубтараш 5 кило менависем ки барои мардуми мо хубтар фаҳмотар шава ва ручной кладша яъне майдатар гира ки то ки ба ҳамин хел мушкилиҳо яъне дар аэропортҳо дучор нашаванд. ва нафароне ки айни ҳол шумо шаҳрвандии Россияро дорен ва загранпаспорти Российской Федератсияро надорен, заграни Тоҷикистонро дорен, шумо метавонед озод фақат ба мошинои сабукрав сафар кунед ва инчунин ба автобус. ва ногуфта намонад бародари азиз, бениҳоят саволҳои зиёдам мешава ки автобусҳои прямой айни ҳол аз Федератсияи Россия яъне аз шаҳри Москва нест бародаро, фақат пересадка мешава. яъне котельники Ташкент Хуҷанд мешава ва нафароне ки аз Тоҷикистон мепурсед, айни ҳол билетҳои самолёт аз Тоҷикистон қимат шидагиа. Внуково билетош 26-27,000, 25 то 27-28,000 метавонед харидорӣ кунед. но бениҳоят зиёди мардума аз аэропорти Внуково, Шереметово мегардонанд, яъне беасос. бисёриҳо занг мезананд, яъне беасос мегӯянд моро гардонданд. ба ҳамин хотир билетош каме арзон ай ва билети Душанбе Жуковский қиматай почти 30-31 то 34,000 шумо метавонед харидорӣ кунед. но дар ин ҳолат аэропорти Жуковский ҳамин проверкаҳош ҳастай чанд соат мисол задишка мекунад
ва нафарое ки шумо яъне нарушенӣ надорен ё ки ягон судимистӣ надорен ва документ кардагин ё ки рафтин 3 моҳ 10 рӯз истодин вақте работа хат кашидагӣ будин омадин кор кардин рафтин дар ин ҳолат шумо яъне шуморо проверка мекунанд ва шумо дохили Федератсияи Россия мешин. фано гуфта намона бардораи азиз аз сабабе ки яъне дар Федератсияи Россия айни ҳол гуфтаистанд ки ютуба маҳкам мекунанд ё ин ки скоростиш паст мешавад шумо рӯ афтода набошед бардораи азиз канали Ройгон Авиа дар яъне контактам ҳаста шумо метавонед яъне дар омада дар контакт подписатсия кунед ва инчунин одноклассник дама ҳастай Ройгон Авиа ва ногуфта намона ки телеграми мо яъне дар рақамҳои +7 999 826 84 85 ва инчунин +7 925 899 86 81 ин номерои официални Ройгон Авиа шумо метавонед муроҷиат кунед дар WhatsApp ё ин ки барои нархҳои билети самолёта фаҳмидан ё ин ки автобус ё ки граница перескат кардан котельники Грузия метавонед занг занед ва саволҳои худтонро тиҳед ва ба ҳадди имкон мо ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем.